бахшида ба ҷашни наврӯз дар шаҳри ҳисор бо иштироки муовини сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон матлубахон саториён ва намоядагони мақомоти маҳал нахуст як майдончаи варзишӣ воқеъ дар деҳаи широби искандар ҷамоати деҳоти сомон ки аз ҷониби соҳибкор мирзо наим бобоев бо маблағи 450 000 сомонӣ сохта шудааст ба истифода дода шуд. майдонча 800 метри мураббаъро ташкил дода дар ин ҷо бозиҳои хурди футбол, волейбол, гӯштин ва ғайраҳо ба нақша гирифта шудааст. муовини сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон ва роҳбарияти шаҳри ҳисор зимни суханронӣ қайд намуданд ки барои рушди варзиш, солимии наслҳои имрӯзу фардо ҳукумати кишвар бо шарикони наздикаш пайваста шароиту имкониятҳоро фароҳам меорад. аз ин ро наврасону ҷавонро мебояд ҳамеша ба варзиш машғул бошанд. баъдан якчанд иншооти дигар дар деҳаи лолагии ҷамоати деҳоти навобод аз ҷумла бинои дуошона дорои мағоза, толори варзишӣ аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ хурсанд кенҷаев бо маблағи 500 000 сомонӣ сохта ба истифода дода шуд. иншооти дигар ин дукони табақтарошӣ, сандуқсозӣ ва аз утоқи рассомӣ иборат аст аз ҷониби соҳибкори деҳа абдувалӣ юсупов бо маблағи 150 000 сомонӣ сохта мавриди истифода қарор гирифт. ҳамчунин дар ҳамин деҳа як нуқтаи таъмири мошинҳо, осиёб, новойхона ва маркази забономӯзӣ аз ҷониби соҳибкор шодибек қурбонов ба маблағи 550 000 сомонӣ барои 10 нафар ҷойи кор сохта ба истифода дода шуд. намояндагон аз шарту шароити ҳамаи ин иншоотҳо дидан намуда ба соҳибкорону сокинони ин минтақа барору комёбиҳо таманно карданд. дар деҳаи хучилдиёри ҷамоати деҳоти ба номи мирзо ризои шаҳри ҳисор аз ҷониби муовини сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон ва намоядагони мақомоти маҳал як бинои дуошёна иборат аз ошхонаи замонавӣ, мағозаи хӯрокворӣ ва новойхона ки аз ҷониби соҳибкори ватандӯст собирҷон юсупов бо маблағи 400 000 сомонӣ сохта шудааст ба истифода дода шуд. ҳамчунин дар ин рӯз аз ҷониби сокини ҷамоат диловар назаров наздик ба 20 нафар кӯдаконро тӯи хатна гузаронида ба онҳо сару либос ва бозичаҳои кӯдакона тақдим карда шуд. намояндагон зимни суханронӣ қайд намуданд ки ҳамаи ин ободкориву созандагӣ самараи ваҳдати миллӣ ва натиҷаи сулҳу суботи кишвар аст. бояд ҳар як сокини мамлакат барои рушду ободии маҳалли худ саҳми арзандаи хешро гузорад. дар кӯчаи исмоили сомонии маркази шаҳр бошад як маркази ташхисиву табобатии наҷотбахш иборат аз 3 ошёна аз ҷониби соҳибкор давлат эшов ба масоҳати 200 метри мураббаъ бо маблағи 1 миллион сомонӣ сохта ба истифода дода шуд. бино дорои 12 утоқи корӣ, 8 ҳуҷраи хоб, 2 утоқи ҷарроҳӣ, 8 ҳуҷраи ёрасон, 20 кати хоб ва дорои 17 ҷойи корӣ буда ба сокинон хизмати тиббӣ мерасонад. намояндагон ба кору фаъолияти онҳо бурдборӣ гуфта таъкид карданд ки бояд аввалан сатҳу сифати хизматрасонии тиббиро хуб ба роҳ монанд. дар ҷамоати шаҳраки шарора муовини сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон ва намояндагони мақомоти маҳал дар базми наврӯзии омоданамудаи сокинони ин минтақа иштирок намуда якчанд иншооти гуногун аз ҷумла маркази савдо, дорухона, сартарошхона, ошхонаи миллӣ ва сехи дӯзандагиро мавриди истифода қарор доданд. зимни суханронии муовини сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон ва роҳбарияти шаҳри ҳисор ҳозиринро ба наврӯзи аҷам таҳният гуфта ба онҳо дар корҳои бунёдкориву созандагӣ ва кори истеҳсолияшон бурдбориҳо орзу намуда зиндагии осоишта таманно карданд. дар базми наврӯзӣ аз ҷониби кормандони хонаи фарҳанг, хонандагони муассисаҳои таълимӣ ва ҳунармандони ин гӯшаи кишвар як барномаи фарҳангӣ ки иборат аз шеъру тарона ва сурудҳои ҷолиб ташкил карда шуда буд пешкаши меҳмонон гардонда шуд.